Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Иншалло ки ҳама кас асозен хубен. Духтаро, ма ай программаи 1688 бор задагиям. Иншалло ки боро биёян распаковка кардам ва байни пиндодо ва 1688 чӣ фарқият дора, качествои боршон чӣ хелай, нархи навоошон чӣ хелай. Духтаро, барои шумо маълумот метиҳам. Иншалло ки камакак сабр кунед. Духтаро, наворора лайк, комментария поделиться кунед. Беҳад хурсанд мешавам. Духтаро, чунки бисёриётон навора тамошо мекунед, лайк, комментарий намемонед. Камака бошам дастгирӣ кунед наворора. Духтаро, ана имрӯзангина гап хабар. Духтаро, имрӯз дар давоми навор дар бораи шогирдом навор гирифтагиҳошон хулас видеоотчёт равон кардагӣ, ана распаковкаҳошонро тамошо мекунед ва як хабари нохуш. Духтаро, мо именно ай шогирдом кати каргои Тоҷикистонро бор задагӣ будем. Всего лишь як нафараш борша гирифтагӣ ва мондагӣ шогирдон боршона гирифтагӣ нест бор нест. Айхтои бор буромадагиай Тоҷикистон рафтагиай, склади Тоҷикистон фуромадагиай. Ана ай склади Тоҷикистон вай боро куҷо гум шидагиай, ҳеҷ ка намедонад. Склад мераванд шогирдо, боро нестай. Ва навор ма буровардан ма сабабаш ранги мо. Духтаро, ҳамин хел одамода, ҳамин хел мошенникода дучор нашавем. Дар як тарафи экран. Духтаро, именно номи каргоро мемонам. Инстаграмда ҳозир номаш бисёр буромадааст. Истифода набарем. Духтаро, ботшон кор намекунад, баъд тез ҷавоб намегардонанд. Духтаро, и бача. салом алейкум гулдухтарони зебо, бо шумо ҳастам Ауда, директор компанияи Фабелик ва шуморо мехоҳам ки ба командаи худам ба кор даъват кунам. Духтарони азизу меҳрубон, ман соҳиби кӯдаки хурд ҳастам. Шумо баҳонаҷӯӣ накунед. Мо метавонем ки дар хона нишаста тариқи телефон кори худамонро пеш баред. Ҳамчунин метавонем ки корҳои хонаамонро иҷро кунем. Духтарони азизу меҳрубон, шуморо ба командаи худам даъват мекунам. Ба шумо боварӣ мекунам ки ҳамаи корро бо нозукиаш ба шумо меомӯзонам. Ногуфта намонад, духтарони азизу меҳрубон, ки дар муддати 20 рӯз шумо метавонед ки соҳиби маошҳои хуб шавед. яъне ки шумо метавонед соҳиби пулҳо аз 70 сомон то 70 000 сомон. гулдухтаро, фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳои дар экран буда ба мо дар тамос шавед. мо шуморо корро бо тамоми нозукиҳояш меомӯзонем. фаромӯш накунед ки розыгрыш аз тарафи компания Фабелик барои одамоне ки 100 балл мекунанд, ана ҳамин мошини зебо гузоштааст. тақдири худатонро бисанҷед. биёед ҳамроҳи мо кор мекунем. гулдухтарони зебо, ногуфта намонад, дар командаи ман розыгрыш мондааст барои шахсоне ки регистратсия мешаванд ва 3 нафари дигарро аз паси худашон регистратсия карда навичокҳояшон первишагошонро мегзаранд. анамин тӯҳфаҳо барои худи шумост. фурсатро аз даст наде. дар рақамҳои дар рӯи экран буда навис. ман ба шумо корро бо тамоми нозукиҳояш меомӯзонам. мо шуморо дар командаи худамон интизорем. Бачаҳо хитоида хонданӣ рафтагиан, яъне посредникан. Склад да мисол номи худшон да бор мегиранд. ами мошинои склад кати фура кати базора у нола ака маълумот айдаҳани ҳамун одамои складай. Духтаро, меган ки посредника изора мекунанд, нола мекунанд, пеши фура мебиёнд, баъд борошона мо мегирем, меорем склада мефурӯрем. бори ваёҳай, номи ваёдай. барои мо кушоданда ҳақ надорем то ки соҳиби бор наёя гуфта. хулас духтарако, анаим хел хабарои нохуш. эҳтиёт шавен. И кори мо ҳамаш рискай. Духтаро, рисковать мекунен. барои мо якум бор боре ки мехарем, заказ мекунен аз собина Тоҷикистон. Духтаро, минимум 1 килограмм бор бизанен бас сайтона то як бор бортон омада расидаша. карго чӣ хел доставка мекуна, ҳамаи боротон омада расидагия ё не, ҳамёша ба назар бигирен. Духтаро, баъд метавонен ки дин бор бисёртар бор бизанен. одамо якум бор мезананд, худи 1000 сомон да мезананд. бо нигоҳ кунен, пули мардам кати бор мезанад. И кортон хато ҳай. хато. Духтаро, шумо якум барои худтон бор бизанен, барои ваётон, барои оилаи худтон бор бизанен. бор ки махкултон шид, качествоаш махкул шид, баъд метавонен ки ба дигарро предлагать кунен. ана ҳозир ай момент истифода бурда. Духтаро, чӣ гуфтани ҳастам? ҳозир октябрай. Духтаро, то ноябра боротона заказ кунен. уже ай декабр бор назанен ки бигем ки бисёриҳо солинавӣ отпуск мебуроянд ва склад вообще боротон бигем ки где-то 2 моҳ намебиёяд. одамое ки бизнес карданӣ ҳастен, ҳозир уже шумо шанс дорен ки барои солинавӣ, асобина одамое ки дар Россия ҳастен, барои декоративный для украшения мана хонада, гирлянда, барои ёлка, игрушка, подарки новогодние, инам хеле чизора заказ кунед. Духтаро, ҳозир сезони ҳамяй метавонед ки кам бошанд барои худтон фоида мегиред. через интернет магазин любое хел метавонед ки савдо кунед. хоб навора то охира тамошо кунед. Духтаро, ана либосака бинед. Духтарако, распаковка кадаги будам ку ана ҳами айхте омадаги качествоаш аҷиб буд.
И боша дата сумкача якта духтарак хато када адресои мада заказ кадай ва баъд аймад ай сари нав обучение хариди айди каркас обучение харидаги буд хулас хушрӯ нафаҳмондиаша баъд мада обучение гузашт нигоҳ кунед дата сумкача заказ кадаги ҳами хел хушрӯаке ҳастай ки не инаиш особенно нигоҳ кунед вообще арусакода необычный свечам бинед духтарочи хелай вале освещение хушрӯ мешуд ва пиша видиш дигар хел мешуд инаи боша барои шогирдомай барошон кам буд қатори барои худам равон кадай карго айёра нигоҳ кунед наушник заказ кадагиан наушникошон аҷоибот хушрӯ ма гирён накардам духтаро бори навай хостам соҳибаш худаш гирён кунада полностью ҳамаша ма борошона кушодани набудам но ба хоҳиши худшон ва ё гуфтанд ки апаҷон барвақтар кушоен борора бинем ранги амо барои худмон хостагимон омадагӣ ё не гуфта ина ранги ҳамо будагӣ заказ кадагишонаи наушникошон иҷа резинкачаошонаи запас иҷа наушник шай хулас духтаро хеле чизако метавонед ки заказ кунед но телефони қимат васлиятон наметавон барои харидан так инаиҷа бо конечно духтаро барои набирачашон гирифтагиан духтаракайда набирашон наҷоиб наушники хушрӯ но гуфтанд ки ё перепутат кардиан ва ё барои просто музыка гӯш кардан наушник заказ мекунам гуфта ина хеле и наушник барои видеоигра астайку и анами хеле ва ё дигар намуд заказ мекунам гуфтаги будиан вот розовый такой барои музыка гӯш куням мешава но в основном ира барои видеоигры использовать мекунанд по сути вообще хеле хушрӯ цветш хушрӯ ҷош хушрӯ ҷои гӯшакаш калони хушрӯ тама симакош ҳамаш сипасият ина духтарако боромон омад ина формача аҷоиб буд хушрӯ пахтагӣ качиташ хушрӯ инаи попуши аҷоиб буд хушрӯишам тоза ина кӯжаш тоза будай ина хушрӯ инаи латинсаи ирам хушрӯ хушрӯ аҷоиб буд хушрӯ качествадор ишам хушрӯ шапкаяй ина аҷоиб буд шапкачаи хушрӯ мягкий хушрӯ иш чӣ буд ишам ҳамхе формача хушрӯишам качестваш кади ина кади брижачаш хай иш қаламай дастпонаҳай ишам ҳамхел мошинча крем иш утюкай ишами дастпонаҳай ишам ҳамхел дастпона ишам ҳай утюкашам хушрӯвай ҷои хушрӯча ҳай хеле нижни бельёновам хушрӯҳак ҳамаш хушрӯ иҷа дальше бо духтаро чизои шогирдомай касе ки намедона попшиёра духтаро куб ҳисоб мекунанд чунки инро даруни коробкада равон мекунанд куб ҷора бисёртар мегира ба ҷои килограмм куб ҳисоб мекунанд дидем ина хеле попшиёи хушрӯ замшави фасон нигоҳ кунед арзон омадагия так бо чӣ бурем иҷа ина хеле вай уже ҳаво хунук шидай салқин шидай брижое ки хеле ваяку гамажакои гарм неми хеле ина нигоҳ кунед ғавси хушрӯ ина хулас духтаро метавонед ки касе ки обучение харидамиед 1000 рублай обучение бемалол духтаро ма байни 1 соата ҳамаи шумода якум старта чизе ки донистаатон дар кора ёрдамтон мекунам бо
группаи худамда добавить мекунам дар уҷа духтараком обучение харидагӣ. Благодари, пожалуйста. Байни якдигаришон вай мекунанд, делиться мекунанд кадом бор хушу буд, кадомиш безе буд, кадомша качествоаш зурай, ай кадомишон бихаранд. Хулас духтаро ина мехел дар иҷа боша мехел пастельный заказ кардиам. Иҷа вайшай пододеялик одеялаҳай гуфтем ина одеялаҳай и даронаш дадата наволочка дора. Ма полностью накушодам шани гуфтем полностью накушодам, но бигем ки картинка дар дигар хелаю, но иҷа материалаш тамоман дигар хелай.